як созмони ҳифзи ҳуқуқ дар Тоҷикистон додситони кулро ба мурофиаи додгоҳӣ кашид. созмони маркази мустақил оид ба ҳифзи ҳуқуқи инсон даъво дорад ин ниҳод марги мармӯзи як сокини шаҳри Хуҷанд дар утоқи кории кормандони ҳифзи ҳуқуқи вилояти Суғдро дуруст баррасӣ накардааст. додситони тафтиши парвандаи мазкурро дубора ба вазорати корҳои дохилӣ, ниҳоде ки кормандони худаш ба ҷиноят гумон баранд, ирсол кардааст. мақсади асосии пайгирӣ кардани ин парванда аз он ки талаботи қонуни ҷиноятӣ оиди он ки ягон ҷиноят беҷазо намонад. ҳар як шахсе ки ҷиноят содир кардааст ҳатман бояд ки ба ҷавобгарӣ ҷиноятӣ кашида шавад. исмонбой бобоев моҳи феврали соли 2010 дар шӯъбаи мубориза бо ҷиноятҳои созмонёфтаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд ба ҳалокат расида, бо гузашти 8 сол омилони марги ӯ беҷазо монданд. гумонбарони марги бобоев кормандони ҳифзи ҳуқуқанд. масъулони маркази мустақил оид ба ҳифзи ҳуқуқи инсон мегӯянд, ин парванда 7 маротиба оғоз ва қатъ шудааст. тафтиши қазияи марги Исмонбой Бобоев, сокини шаҳри Хуҷанд, баъд аз 8 сол бо тавсияи Созмони Милали Муттаҳид оид ба шиканҷа дубора аз сар гирифта шуд. Исмонбой Бобоев ҳангоми боздошт дар утоқи кории кормандони ҳифзи ҳуқуқ дар вилояти Суғд фафтид. он замон гуфта мешуд ки ӯ аз беморӣ фафтидааст, аммо ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд ки ӯ дар пайи шиканҷа ба ҳалокат расидааст ва инро Созмони Милали Муттаҳид оид ба шиканҷа ҳам тасдиқ кардааст. дар рӯзи аввали мурофиаи додгоҳӣ ки 13 июн дар додгоҳи ноҳияи Синои пойтахт ҳудуди 2 соат идома кард, хабарнигорон роҳ наёфтанд. баъд аз анҷоми мурофиа намояндаи додситонӣ ҳам бо расонаҳо суҳбат накард. вакили дифои Бобоев мегӯяд, дар мурофиа ҷониби додситонӣ далелҳои худро пеш овардааст. намояндаи прокуратураи генералӣ иброз карданд ки мувофиқи қисми банди 12 моддаи 161 ва қисми 19 моддаи 168 кодекси мурофиаи ҷиноятӣ онҳо ваколат доранд ва ҳуқуқ доранд ки тобиати тафтишота худашон интихоб кунанд ки кадом маҳкумот тафтиш барад. талоши эътилофи зидди шиканҷа барои ба ҷавобгарӣ кашидани омилони марги Бобоев дар ҳолест ки ба гуфтаи бархи ҳуқуқшиносон аксари омилони ҷиноят аз сӯи кормандони давлатӣ беҷазо мемонанд. Сарвинуз Рӯҳло, Шодмони Ятим, Озодӣ, Душанбе.